ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва подписчикони ютуб канали мо Арзон Теҷики. Ҳама каса созен хубин шерунар. Имрӯза навор фақат навори караванҳо шудагиай Opel Astra F, Astra G ва Astra Ashkora ба навор мегирем, баъри шумо пешкаш мегирем. Дӯстони азиз, барои реклама раҳмат муроҷиат кунед. Афароне ки мошину, хона, замин, техника чизе ки дошта бошед барои фурӯхтан, марҳамат ҳатман дар WhatsApp ман 911 32 43 44. дар ҳамин WhatsApp суратоша қатъи маълумотҳои пуррааш роя кунед. Реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат иншоалло ки мошинои шуморо ва хонаҳои шумо дӯстони азиз фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед. Марҳамат дӯстони азиз, навора бо диққат тамошо кунед. ҳатман дастгирӣ кунед. Дастгиришон пешавонед. ба ҳаматон тамошои фароғатро хоҳон ҳастем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир, марҳамат. Боз ширкати бародармон Хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. барои шумо дӯстон аз Москва ва Московский област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регат, Дангарак, Ҷидикӯл ва ғайра. яъне ки дӯстони азиз, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунад. бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. рақамҳои WhatsApp мондагиа. ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим Теҷи метавонед муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, пеш аз навори караванҳоро сар кардан, якта трактори МТЗ ҳаста реклама мекунем ва баъда мегузарем ба караванҳо. МТЗ 83 калисаҳа 2023 сол. дӯстони азиз, хоб моточаст, яъне ки 430 соат кор кардагиай. дар комплектш гуфтагиай шерӯнар ки культиватсия, карчовкакунак ва овеха дорад. хулоса ҳамин хеле чизо дорад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархи трактора 330 000 сомониш мега. аз номи сомонаи мо Арзон Теҷики салом расонед. иншоалло ки арзони хуб мекунад. дӯстони азиз, дар рақамҳои WhatsApp 907 75 67 68 када метавонед ба ҳамин рақам муроҷиат намоед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо ана Opel Corsa ҳастаи соли баромадаш 1997 барои запчаст гуфтагиай. абъём мотор 1.6 коробкаш механикай, танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. гуфтагиай дӯстон ки ин мошин танҳо барои запчаст фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри яъне ки Ваҳда. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош гум шудагиан. дискош, прастои, мотор, коробка аз ҷош заводид мешавад. нархша 10 000 сомониш мега. боз муомила дорад камтарак. рақамҳои WhatsApp-и соҳиби мошин монагиа. дӯстони азиз, марҳамат. нафароне ки усто бошед, ремонтиш кардан мехоҳед, бо нархи арзон срочная фурӯшӣ 10 000 сомониш мега. боз савдо мешавад. дӯстон марҳамат, занг мезанед. дӯстони азиз, акнун навори караванҳоро сар мекунем. ба хотири меҳнати мо шерӯнар лайкора пабраски мезанед, дастгирӣ мекунед. Opel Astra дар кузофи караван 1996 сол. мотор объём 1.6 литрай. коробкаш механикай, газу бензин ҳардуш кор мекунад. дӯстони гуфтагиай. хоб дискҳои парастои балонош 70-80% ҳастанд. ҳолаташ хуб, фақат ҳамин суръатош дӯстон качи сини, яъне ки суръат надорад. нафароне ки хадор бошад метавонед муроҷиат кунед. нарша 30 000 сомониш мега. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. боз муомилаи хуб дорад. кондисионер кор мекунад. салоншам тоза, кузовуш тоза. нарша 30 мега. марҳамат. дар рақамҳои 558 88 57 30 қади WhatsApp дорад. тариқи WhatsApp метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, инак эълони гаримон Astra F караван 1991 сол. мотор объём 1.6 коробкаш механикай, танҳо газ хади ҳаракат мекунад. мошин гуфтага нахаду заводӣ мешавад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош 70-80% ҳастанд. хулоса мошин нахаду заводӣ мешавад. документам 3-4 моҳигия, яъне ки документ сорок доштааст.
қарор дорад дар шаҳри Спитамин нархша 17,000 сомониш мега, нархи охириша дигар арзон намешавад гуфтагиай. нафароне ки барои яъне ки хоҷагӣ деҳқонӣ каравани арзон гуфтагӣ буд дар тарафҳои шаҳри Спитамин марҳамат дӯстон 91 сол бо нархи 17,000 сомон сарошна фурӯхта мешавад. дар рақамҳои 926 09 49 99 қариб марҳамат ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат намоед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, марҳамат, боз як тӯр дигар Opel Astra F дар кузофи караван 1996 сол. мотор объём 1.6 литраи коробкаш механикаи газу бензин ҳардуш кор мекунад. гази Евро 4. дӯстони азиз, имрӯза навор фақат гуфтем караванҳо мешавад. кадомое ки ба хотири караван тамошо кардаи даромадагӣ бошад, марҳамат, бо нархи 26500 сурошна каравани простой. рақамҳои 075 26 84 84 қад метавонед ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос бароед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи Сӯебашон пурсон шавед. дӯстони аз як чиза ногуфта намонад ки нафароне ки мисол мошин харанд, хоҳиш мекунам пешакӣ ягон сум мақсад залог напартоен то вақте ки рафта мошина аз пеш набинен. мошина ки аз пеш дидем ва баъда метавонед мошиное ки мо реклама кардагем ҳамёро метавонед харидорӣ кунед. ба телефон савдо накунед, хоҳиш мекунам, ва ба телефон қад ягон сум перевод накунед пеш аз мошина дидан. хоб марҳамат дӯстон, инак якто каравани тоза ёфтем бо нархи дастрас 1996 сол, объём мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. 2 моҳ тонировка чанд қайдгам бо ҳуҷҷат дошта будааст. 4 дискабалон пачка қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ҳардуш яъне ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. утилизатсия кардагӣ тайёр, монитор дошта будааст, магнитофон ҳамаш кор мекунад, даруншам тоза будааст. дӯстони азиз, нархи мошин 46500 сомониш мега. аз номи сомонаи мо арзон тиҷака салом расонед. боз гуфтагия савдо мешавад, яъне ки муомила дорад савдо дар назди ҳамин мошин гуфтагиай. дар рақамҳои 856 26 10 01 дӯстони азиз, марҳамат, ба ҳамин рақам метавонед ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, марҳамат, боз як тӯр дигар каравани простой Astra F 1995 сол, мотор объём 1.6 мебошад. коробкаш механикаи газу бензин, гази Евро 4 ҳардуш кор мекунад. дискҳои простой дорад, балонош 80%, номерош транзит, 1 сола пура ҳуҷҷат дорад. краскаш кабуд, утилизатсия кардагӣ тайёр. марҳамат, ҳолати моторашро тамошо кунед. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, срочна фурӯшӣ, нархша 20000 сомониш мега. нархи охириша дигар вапше арзон, яъне ки савдо намешавад. дар рақамҳои 987 34 34 86 қад ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос баред ва маълумоти аниқтаи мошинро аз худи Сӯебашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, инак нӯҳумин эълони мо Astra-G ҳастад дар кузофи караван универсал, солиш 1999. мотор объём 1.6 мебошад, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. хулос гуфтагӣ дар ҳолати хуби техника ягон кор надорад, бе ягон камбудӣ. мотор, коробка ходовой 100%, балонош 80-90%, кузофуш тоза. хоб дар масъалаи документош ҳеҷ гуфтагӣ нест, ширина, танҳо бензин қади гуфтагӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 52000 сомониш мега. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед 918 60 28 20 қади дӯстони азиз, ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, даҳумин эъломи марҳамат, боз як тӯр дигар Astra-G дар кузофи караван, солаш 1998, мотор объём 1.6 мебошад, газу бензин кор мекунад. салоншам тоза, краскаш сабсафед, диско балонош ҳолаташ хубанд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошина 56000 сомон мега. дӯстони азиз, хоб дар масъалаи документош ҳеҷ гуфтагӣ нест, фақат гуфтагие ки миё мошина аз пеш бибин, қади устод проверкаш кун, иншоалло маъқулот кишин,
яъне ки боз камтарагида савдо мешавад. Нархи мошин 56000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 008 92 36 36 кади дӯстони азиз ба ҳамаи рақамҳо муроҷиат намоед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, нафароне ки мошини Astra-G тоза гуфтагӣ буд, яъне ки 19 2003 сол бо пробеги кам гаштагӣ, 4 диска балону пачка, мотор объём 1.6. дар нархаш арзанда ҳаст ё ки не дӯстон, ҳатман дар таги комментария бинависед. танҳо бензини холе қалибдааст, вообще газ часпондагӣ нест. кузовуш тоза, мотор, коробка ходовии 100%, 1 сола пурра ҳуҷҷат дора, утилизатсия кардагӣ тайёр. хоб салоншам тоза. дӯстони азиз, холас мошин нахаду бе ягон камбудӣ, фақат мешиниаш мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошини 85000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 208 45 80 80. балечкои Astra-G караван ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, якта Astra-H ёфтем. Astra-H кузови универсал, соли баромад 2006, мотор объём 1.6 камрасход будааст. коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. гази евро 4. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Пешина, Қурғонтепа. 4 дар электропакет, утилизатсия кардагӣ тайёр, салонаш тоза. марҳамат барои апаву хоҳарое ки мисол яъне ки мошини сарф гуфтагӣ буданд, Astra-H бо нархи 58000 сомонӣ срочно фурӯхта мешавад. 4 та балони пачка, мошин бе ягон расход. нархаш гуфтем 58, боз камтарагида савдо мешавад. дӯстони азиз, ҳолаташ беҳтаринай, номерош транзит будааст. дар рақамҳои 66 66 кади ба ҳамаи рақамҳо ҳатман метавонед занг мезанед. дӯстони азиз, боз як тӯи дигар Opel Astra F каравани простои 1996 сол мебошад. мотор объём 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. хоб дискои простои ҳолаташ хуб, нахаду завод мешавад ва дар масъалаи яъне ки дӯстони азиз, документош ҳечи гуфтагӣ неста, метавонед дар рақамҳои рӯи экран дан. нархаш 18000 сомон срочно фурӯшияй. якда камбудиам дошта будааст. қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. дар рақамҳои 007 22 65 44 кади ба ҳамаи рақамҳо ҳатман занг мезанед. дӯстони азиз, 14 июли Opel Astra-H мебошад. 2010 сол, мотор объём 1.8, коробкаш механикаи, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. кондисионер кор мекунад. 4 диска балону пачка, 4 дар электропакет, мултирул, кондисионер гуфтем кор мекунад. кожни салон ҳолатиш беҳтарин. нафароне ки Astra-H хар бошед, бо нархи 89000 сомонӣ срочно пул дар кора. иншоалло ки боз гуфтагиай савдои хуб мешавад. савдо дар назди мошин гуфтагиай. дар рақамҳои 93 593 89 95 дӯстони азиз, ҳатман ба ҳамаи рақам метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари Astra-H-ро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатои мо ҳатман лайкҳоро пабаразки бизанед, дар канал подписатсия кунед. аз куҷое ки хона дар кортон бошад, ё ки хона ё ки мисол мошин дар кортон бошад, дар таги комментария бинависед. навори оянда ширинар, мисол кадом намуд, кадом маркаи мошина бо як навор кунем, дар таги комментария бинависед. ҳаракат мекунем, навори оянда барои шумо пешкаш мекунем. караван навбатиён, каравани простои 1994 сол, мотор объём 1.6, коробкаш механикаи, краскаш навкадагӣ, калпакои нав, хоб дискои простои, 4 та балони 80-90% дорад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Пешина, Қурғонтепа. нархша 25000 сомониш мегӯяд. боз камтарагида савдо мешавад. дар рақамҳои рӯи экран охир 3595 кади ҳатман ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. ҳазор раҳмат барои дастгиридон. худованд нигаҳбон бошад. навори имрӯза ба анҷом расид. лайкҳоро бизанед. дастгири шумо пешавимоз. хайр дӯстони азиз.